дар муассисаи таълимии байналмилалии контакти шаҳри Исфара бо ибтикори муассисони ин боргоҳи маърифат маркази фарҳангии рӯззабонҳо таъсис ёфт, ки дар пешрафти равобити фарҳангӣ миёни ду кишвар мусоидат хоҳад кард. ба ин муносибат дар муассиса бо иштироки муовини раиси шаҳри Исфара Мадина Бобоён, консули генералии Федератсияи Россия дар шаҳри Хуҷанд Андрей Варламов, роҳбарияти намояндагии Россотрудничества дар Тоҷикистон, аъзои ҷамъият, омӯзгорону толибилмон ва сарварони муассисаҳои таълимӣ, ҳамчунин меҳмонони сершумор чорабинии ҷолиб доир гардид. нахуст меҳмонон бо шароитҳои таҳсил дар ин бинои бошукӯҳи таълимӣ ва сатҳу сифати дониши хонандагон шинос шуда, бо омӯзгорону толибилмон суҳбатҳои самимӣ анҷом доданд. муассисаи таълимӣ аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ бародарон Исроилҷон ва Нарзуллоҷон Улмасовҳо бо харҷи 30 миллион сомонӣ барои 800 хонанда дар як баст бунёд шудааст. дар мактаби байналмилалӣ барои 50 нафар омӯзгор аз дохил ва хориҷи мамлакат ҷойи корӣ муҳайё гардидааст. иншоот тибқи лоиҳа 3 ошёна ва бинои қисми марказии он 4 ошёна мебошад. мактаб дорои 40 синфхона, ҳар кадоме бо 20 ҷойи нишаст ва тамоми шароити муосири таълим мебошад. дар ошёнаи аз 1 то 4 ҳамчунин 12 синфхонаи маҳфили шоҳмот, расмкашӣ, мусиқӣ, 2 кабинети информатика, химия, биология, физика, омодагии дифои ҳарбӣ, китобхона бо адабиёти гуногун ва китобхонаи электронӣ мавҷуд аст. мактаби нав ҳамчунин дорои толори маҷлис бо 300 ҷой, ошхона бо 350 ҷой, иншооти варзишии кушодаву болопӯшида ва майдончаи футбол мебошад. дар синфхонаҳои таълимии муассиса омӯзгорони соҳибтахассус бо истифода аз асбобу аёниятҳои дарсӣ бо хонандагон машғулият мегузаронанд. дар муассисаи таълимии байналмилалӣ ба ҳунаромӯзии хонандагон низ таваҷҷӯҳи хоса равона шуда, синфхонаҳои барҳавову алоҳидаи таълими меҳнат барои писарон ва духтарон, ки бо дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ таъмин аст, таъсис дода шудааст. минбаъд дар толори муассиса ба муносибати ифтитоҳи маркази фарҳангии рӯззабонҳо ҳамоиш сурат гирифт, ки дар раванди он муовини раиси шаҳри Исфара Мадина Бобоён, консули генералии Федератсияи Россия дар шаҳри Хуҷанд Андрей Варламов суханронӣ намуда, ҳамкориҳои созандаву судманд, ривоҷи муносибатҳои дӯстона ва шарикии стратегии Тоҷикистону Россияро таъкид доштанд. тазаккур дода шуд, ки дар таҳкиму тақвияти робитаҳои шарикӣ, густариш ва тавсеяи муносибатҳои дуҷониба сарони ду кишвар нақши асосӣ доранд, ки ба шарофати вохӯриҳои дуҷонибаи сатҳи олӣ, ҳамкориҳои дуҷониба мақоми хоси шарокати стратегиро касб карданд. равобити сиёсӣ дар сатҳи олӣ ва баланд ба таври мунтазам роҳандозӣ мегардад. Очень символично, что открытие произошло в 30-летие установления дипломатических отношений между нашими странами. Я считаю, что с учетом нашего стратегического партнерства в Таджикистане с каждым годом возрастает интерес к изучению русского языка и русской культуры. И как раз вот открытие этого центра будет способствовать, чтобы молодежь Таджикистана глубже знакомилась с культурой и историческим наследием Российской Федерации. И хотелось бы особо отметить вклад спонсора вот этой школы и открытия этого центра, представителя бизнеса, причем представителя бизнеса из Российской Федерации, но с двойным гражданством. Это очень приятно, что выходцы из Таджикистана, добившиеся успеха, они не забывают свою родину, и вот господин Улмасов, он открыл здесь такую замечательную школу. Знаете, я в Таджикистане уже 4-й год, и мне удалось поездить по стране. Ну, конечно, масштабы впечатляют, и я думаю, то, что президент, уважаемый Эмомали Рахмон, лично открыл эту школу, это подтверждает значимость данного объекта не только для Исфары и Сагдийской области, но и вообще для Республики Таджикистан. Поэтому я, конечно, пожелаю успехов ученикам, центру, и уверен, что через какое-то время появится галерея, где будет написано «Наши выдающиеся выпускники». Поэтому удачи, процветания, ну и всего наилучшего.
роҳбари намояндагии Россотрудничества дар Тоҷикистон Иван Сергеевич Иванов изҳор дошт, ки дар муносибатҳои дуҷонибии Тоҷикистон ва Россия ҳамкориҳои фарҳангӣ гуманитарӣ ҷойгоҳи муҳимро ишғол менамояд. намояндагони аҳли илму адаби ду кишвар ба таври доим дар чорабиниҳои илмию фарҳангие, ки дар Тоҷикистону Россия баргузор мешаванд, фаъолона иштирок менамоянд. соҳибкори муваффиқи ватанӣ, муассиси мактаби таълимии байналмилалии «Контакт» Исроилҷон Олмасов ва ширкатдорони чорабинӣ дар бораи фаъолияти ширкати «Контакт» дар Федератсияи Россия, нақшаву ниятҳои минбаъда, аз ҷумла татбиқи лоиҳаҳои фарҳангии гуманитарӣ ва омода намудани мутахассисони баландихтисос маълумоти муфассал дода, бори дигар бо таъкиди пайгирӣ аз сиясати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба хусус президенти кишвар эълом дошт, ки ҳамкориҳои созанда зинаи наверо дар ҳамкории ҷонибҳо дар минтақа мекушоянд ва заминагузори рушди фарҳангу тамаддуни инсонпарварию дӯстӣ мебошанд. ӯ ҳамзамон омодагиашро ҷиҳати таҳкиму тавсеяи муносибатҳои мутақобилан судманди дуҷониба барои истифода ва таблиғи мероси таърихию фарҳангии Тоҷикистону Россия изҳор дошт. сарвари маркази фарҳанги рӯззабонҳои шаҳри Исфара Людмила Темирова аз таърихи 20-солаи фаъолияти марказ ёдовар шуда, бо баробарӣ изҳори сипос барои дастгирии ҳамешагӣ ба мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр ва муассисони мактаби байналмилалӣ зикр намуд, ки маркази навтаъсис дар таҳкими муколамаи ҷавонони ду кишвар, омӯзиши боз ҳам беҳтари забони русӣ ва рушди минбаъдии муносибатҳои дӯстона миёни сокинони Тоҷикистону Россия мусоидат хоҳад намуд. Впервые в республике открывается Русский культурный центр в структуре международной школы «Контакт» как культурный компонент в системе школьного образования Таджикистана. Учебный процесс и воспитательный процесс будут осуществлять по новой методике, как параллельный процесс единой образовательной системы. Школа обеспечивает учебный процесс, Русский культурный центр обеспечивает воспитательный процесс. Как центр дополнительного образования системы школьного и нешкольного обучения с культурным компонентом. Мы благодарны учредителю Ульмасову Исраилджон Хамиджоновичу и в знак благодарности хотим заверить, что мы сделаем все, коллектив учителей школы, совместно с Русским культурным центром, который будет заниматься с детьми воспитательной работой, культурными вопросами, кружковыми занятиями, и выведем нашу школу на международный уровень. барномаи рангини фарҳангӣ анҷомбахши чорабинӣ гардид.